падара айҷо пай доштанд, мардуми қабила ҷамъ карда маъни автобусам ҷамъ мекунам, мебарам одамро адел мебарам, проверка мекунам ва фикрам кадомеш соз боша сарш метанам, кадомеш ки то боша намедонам, штрафш мекунам, чикорш мекунам, худо медонам. ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед бародарони азиз, документотон то боша набуред, на ҳамаро бурдан. Документоро мегирад, думаш маҷбуре ки дига биред то адела. Мошин омодагӣ мебарашон. Ё чанд каса қабилага. Я Аллоҳ, худо мадад кун ҳамаи ғариборо дар пушти паноҳат. Паҳтӯи хағам додон мардумон. Зардумачун.